ассалому алейкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар кӯчаи Айнӣ назди Сазидания доми Бахтзеда ҷойгир аст. Аз ин тараф Садбарг, дар ин ҷо Сазидания, супермаркети Пайкар, меҳмонхонаи Хилтон ва чордомаи гардиши фурудгоҳ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар сеюм ряди ман ҳамин маҷмӯаи истихоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз. худи маҷмӯаи истихоматӣ ва бинои истихоматӣ аз 16 ошёна иборат аст. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. бино техпаспорт дорад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, хонаи нав аст бо ҳамаи чизу чораш. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона, роҳрав, меҳмонхона, ҳуҷраи хоб, ошхона, ҳаммому ҳоҷатхона. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона. дӯстони азиз, ва дар дохили ин ҳуҷра боз теғзона ҳаст. тирезаҳои хона бошад. тарафи қафои биноро нигоҳ мекунам. дуюм ҳуҷраи истихоматӣ ҳуҷраи хоб. хона чӣ хеле гуфтем бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, чизеро ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. ҳам ҳоҷатхона ҳам ҳамом системаи вентилятсия дорад. ва ин бошад ошхона. дӯстони азиз, аҳамияти чӣ қадар хона бо таъмири зебо ва замонавӣ таъмин аст. ва дар дохили ошхона боз терраса ҳаст. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин мебошад. маркази шаҳр, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад $142,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расо мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. дӯстони азиз, маҷмӯаи истихоматии Бахтзед яке аз беҳтарин маҷмӯаҳои истихоматӣ ба шумор меравад. на танҳо дар Душанбе, балки дар тамоми Тоҷикистон. дӯстони азиз, яке аз беҳтарин маҷмӯаи истихоматӣ аст. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.